Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо беҳтарин распродажа барои шумо, духтаро. Мо дар шаҳр Новосибирск, Хилокский рынок, нами Калсо, ду пара остановка, магазин 19-ми лестница ки мефурдои, духтаро. Анам инҷа дукони мо, марҳамат кунед. Пеш аз сар кардани видео барои шумо компания Атомиро тавсия медиҳам. Маърифатбону дар ин компания кор фаъолият мекунанд. Духтаро, ки дар хона нишаста, тариқи телефон кор кунанд хоҳед, марҳамат, номерои Маърифатбону рӯи экрана, духтаро, занг занед. Дар ин компания шумо дар 6 моҳ як бор харид мекунед, балои шумо намесӯзад, фақат шумо ҳаракат мекунед, ба пеш равед, духтаро, фақат ба зинаҳои баланд ҳаракат мекунед. Бисёр духтаро ами ман бам занг бизананд: «Апа, мехоҳед корро фаҳмонед ё ки чӣ хел кор кунем?» Шояд, марҳамат, духтаро, Маърифатбону ба занг занед. Хушрӯ, бо роҳи осон, бо роҳи оддӣ барои шумо мефаҳмонанд тарзи коркунӣ дар компания Атомия, чӣ хел одам регистрация мекунед, чӣ хел одам меёвед, секретоша ҳамаша барои шумо хушрӯ мефаҳмонанд. Дар ин компания беҳад косметикаҳо, на танҳо косметика, гиёҳҳои фоидаовар, доруҳо барои харобшавӣ, барои пӯстои сафед, барои гули рӯда, ҳама чи ҳаст. Вақти худро санҷиш шумоем, то дер намонед, духтаро. Мо сар кардем распродажи беҳтарин намоед. 900 рубли куртачаҳои беҳтарин, микровелвет, спандекс, кашмир, се хел тканомоҳои, бовар кунед, аядигариш хушрӯ. Инҳо қадаш ягу да, духтаро, 82 то 48 мерас. Фақат курта, тоқа куртача худаш бепоча. Инҳо, духтаро, 900 рубли. Мо аллакай чақша фурӯхта шудем. Хостам барои шумо як реклама кунам, ки нигоҳ кунед, чӣ хел нархҳои беҳтарин ба мо, чӣ хел либосакҳои зӯр овардем. Ҳаракат мекунем, сафа видеои мо фақат нархҳои дастрас мешавад барои шумо, духтаро. Занҳое ҳастиянд, ки масалан сета, чорта духтар доранд, хонанда мешинанд, духтар шавҳар ба те, масалан, ягон проблемашон, наметавонанд, ки нархҳои 3000, 3500, масалан, курта харида пӯшанд ё барои духтарошон харанд. Барои ҳамин ман барои шумо нархҳои дастрас кати овардам. 900 рублиба метавонед як куртачи тоқа худаш почашба, метавонед зимистон брижакҳои ғафз, шимои ҷинс пошида, куртачиҳо пошид, маҳкамак аз онтон поён дарозакак. Занҳои ширмидодагӣ пешош замокча, бемалол ба ҳузур ин куртачиҳои шуштем пошед. Духтаро, ки рӯи ваянда зиндагӣ мекунанд, хонаи заминида зиндагӣ мекунанд, мехоҳанд куртачиҳои ғафсак, халатҳои ғафсак пошанд, марҳамат, гиред, духтаро. Ин куртаҳо, бовар кунед, 100 бор обба дар одам ҳамин чиз мебурад, барои ки инҳо беҳтарин ткань. Барои ки ман ин материалҳои якум бор намфурӯшам, ман аллакай медонам, манам ҳаракат мекунам, ки материали ман нағз бурафт, чизи ман нағз бурафт, метавонам дуюм бор ман ҳамон материалҳо бо ягон дига чӣ биёрам, барои ки духтаро мегӯянд, нағз будааст, хушрӯ будааст ё ки материалаш нағз будааст. Барои ҳамин, духтаро, марҳамат кунед. Расцветкош беҳтарин, як 16, 17 намуд расцветкаш аст, духтаро. Расцветко ранго баранга, цветош беҳтарин, размеро стандарт 42 то 48 меравад, духтаро. Отправка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи Почти Россия равон кунем мешавад, духтаро. Одамо, ки дига шаҳрҳои дуранда ҳаед, мо почта кити равон мекунем тариқи почта. Як кило бор 400 рубл. Масалан, шаҳрҳои дури дур, Сахалин, Магадан, Хабаровск, Находка, ин хел шаҳрҳо бо доставкаш камтар қимат мешавад, барои ки шаҳрҳошон дур. Хай, манам ина 100% намедонам, барои ки почта, почтаи давлатӣ, вақте мо оформить мекунем, анами хел сумма мебурорад. Барои ҳамин, марҳамат, ки ба кадомиш маъқул бошад, скриншот кунед. Масалан, шумо чорта курта гиридам, 400 рубл не, духтаро, доставкаш, барои ки а вес зависит. Ҳар як куртачаҳои зимнийам, например, куртачаҳоям як кило мебурад. Бисёре мумкин инада весаш не, инҳоям ҳар якташ куртаҳо вес мешавад, як кило мебурад. Якта гирид, 400 рубл шуд, дуюм килош уже мешавад 500 рубл ё 510 рубл. Масалан, 400, 800 намешуду 510 рубл, уже сеюм килош мешавад 600, 650, ана хел сумма мерад. Ҳар якташ би 400, 400 нею, ҳар чӣ қадр бисёр кило шуд, ҳар чӣ қадр арзонтар шудам гирад. Куртаи дарози хушро, микровелвет, духтаро, 1000 рубл, 42,50 нархош, беҳтарин, супер. Бовар кунед, материалаш шуштам поштаги инҳо ягон чиз намешавад. Кор пӯшак, кӯча пӯшак, масалан, беҳтарин, духтаро, марҳамат. Расцветкаошо нигоҳ кунед, чӣ хел пуговицаош обманка, яъне пешашанги обманка пуговицаош. Куртаҳо дарози хушрӯ, расцветкае ки рӯи экран бинед, наличии аст, размераш аз 42 то 50 ҳаст барои фурӯш. Инҳои мо ҳамеша нав получать кардем. Инҳо масалан якта дута мондагӣ не. Инҳои мо нав получать кардем, барои шумо распродажа кардем, духтаро. Пушташ замок, мана замокча пушташ то поина. Сохту намуду духташ. Анамин сохту намуду духташ пафтагӣ, хушрӯ, свободно, духтаро. Марҳамат, тани моделба нигоҳ кунед, чӣ хел моделакҳои фасони хушрӯ. Анамин сохту намуду духташ. Бинед чӣ хел пафтагӣ хушрӯ. Марҳамат кунед, ки ба кадом расцветкаш маъқул. Скриншот кунед, партоед номерои ватсап ман рӯи экран, духтаро. Вақте ки скриншот кунед мепартоед, ҳатман нависед размеротона, илтимос, духтаро. Размера нависед. Ҳамин либоси скриншот кунед, пафтӣ, сразу нависед фалон размер. Барои ҳамин, духтаро, аввал скриншот кунед. Ҳамин чизе ки манам скриншот кунед, отметка монед, кадоми шумо маъқул. Сиёҳшми, зардашми, сабзашми, розовишми, отметка монед, размертон нависед, партоед. Нигоҳ кунед, чӣ хел кардиганои фасони мо хушро овардем. 100% турецкий, духтаро, инҳо. Аз сабаби ки ҷош мо ба скидка кард, манам барои шумо скидка кардам, духтаро. Аллакай бисёр шуд, фурӯхта шудим, ростига. Бисёри бисёриш аллакай рафта шуд. Лекин светакҳои бо хушрӯшам ҳаст, духтаро. Барои ки ман видео як 4-5 рӯз шуд ки гирифта будам, гуфтам видео мемонам, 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 дастам нарасид барои монтаж кунем. Бо шанбе бозор мобайн ба шуд, духтаро. Шанбе бозор шуд ки бо бисёртар мекардиганоям фурӯхтем, духтаро. Куртаҳоям, либосакҳоям. Хай, шукри Худо, ҳама ризқиша мегирад. Масалан, аз охта савдогар бошадам, например, ҳама ризқи худаша мегирад. Барои ки Худованд ҳама ризқаша ҷудо додагӣ, духтаро. Бисёро духтаро последнее время ҳама мехоҳад савдогар шавад. Ҳар рӯз ман ба қариб як камаш 10та менависад ки апа куҷо бор заказ кунем, апа куҷо гирем, гучтин фурӯшем, читин савдо кунем, духтаро. Ки желание савдо кунӣ дорад, масалан, савдо кардан хоҳад, духтаро, аввал фикр кунед, гирду белтонро бинед, шумо ояд фурӯхта метавонед вай бора ё ки не. Ин савдо кунӣ ҳичи вай не, ин борхарӣ ҳичи проблема не. Пули тайёр ба мехарид. Мехарид бора, чиқе ки хоҳед пул бошад, бора мехарид. Як мошин мехарид, 10 мошин мехарид, бора мегирид. Ин фурӯхтанашанда гап, духтаро. Бисёро мегӯянд ки шумо ба нағзан видео мекунед, бортонам фурӯшед, савдо кунед, мешинед мазза кунед. Не, духтаро, осон не, ба Худо, осон не. Ки масалан савдо кунӣ, ҳар як одам ки савол ҷавоб кунӣ, кори осон не. Бисёро фикр мекунанд ки ай видео рафсос, ҳама мехарад, ана пул кор кард. Не, духтаро, ҳар як ин коран савол ҷавоб шояд, духтаро. Аренда, налог, раҳкирои бор, бора ихе суммаи доллар гардон, рубл гардон, сом гардон, духтаро, ин курс ҳар рӯз ҳар хел. Барои ҳамин, духтаро, одамое ки савдогарӣ мехоҳед, аввал фикр кунед, аввал бинед гурду белтонон ки оё шумо вай чиза фурӯхта метавонед ми не. Ин хонанда шита бора шумо як тарафи хонатон ҷамъ кара то осмоно кара монед кар, шумо ина фурӯхта наметавонед. Як рӯз одам биёд, 2 рӯз одам биёд, шумо ҳаракат кунед ки шумо тавонед вай чизе ки гиред фурӯхта. Совети ман барои одамое ки савдогар шудан мехоҳанд. Ҳар рӯз ман ба смс шумо бортон куҷо заказ мекунед, секрет набошад, ман дига шаҳранда, ман ризқи ҳама ҷудо, хай медонем, дига шаҳранда шумо, дига ваянда пеши мананда бошидам, ин ёни дари мананда бошидам, ман шумо ба совет метиҳам, барои ки шумо бортонро фурӯхта тонед. Бисёрам мегӯянд канал кушодем, например, канал кушоем, моям савдо кунем. Ана шумо тонистосид ку, хай фикр мекунанд ки ман баъзеҳо бахилигӣ мекунам ё ки намугом. Не, духтаро, кушоед, канал кушоед, ҳаракат кунед, тонед мешавад. Аввал барои ки шумо канал кушода барои бовари мардум ба даромадан, ба ҳоле шумо масалан 1 манда, 2 манда, 3 манда намедароед. Ин канал кушоед, канал пур, ҳамто интернет дароед, гар ки интернет магазин мусулманский одежда, фалон шоп, ин шоп пур, духтаро. Ин фурӯхтани боранда гап. Барои ҳамин, духтаро, аввал фикр кунед, баъд яъне якта кору ба ҳаракат кунед, духтаро. Вақте ки ман канал кушодам, ман аввал аллакай ҳама канали пухтупаз медонист ки ман Шаҳноза, ман пухтупаз мекардам. Ҳамин канал шинохта, баъд ин канали ман ба даромда, хай ҳама бовар кун мегирад, барои ки ман уже ютуб ба буромда шудагӣ, уже ман ҳама шинохта занако шуда шудагӣ, барои ки ман пухтупаз мекардам аввало. Эфиробам буромдам, конкурсом гузарондам. Барои ҳамин, духтаро, совети ман барои савдогаро анамин. Либосакҳои фасони хушрӯя дуюм бор пулчат кардем духтаро. Инҳо материалаш беҳтарин, размераш аз 42 то 50 мерад. Гребон дорад, материалаш ғафсакаки хушрӯӣ то баҳори баҳори пошти метавонед. Ҳозир мистон бам, осенний бам пошти метавонед, барои ки теги куртобу хушрӯй. Почаш клёши, мош клёши фасон. Метавонед моделанда бинед, ин намуду сохташ. Ин қади модело баланд, ҳаминшам назар бигиред. Қадаи 1,60, 65 ба инҳо аз он поинтар мистад духтаро. Духтаре ки поштиги буд қадаш 1,65 духтаро. Марҳамат скриншот кунед партои духтаро. Дидед чӣ хел масалан либосакҳои фасон бо нархҳои дастрас, жимпирчаҳо масалан ҳама чизе ман ҳаракат мекунам ки нархҳои дастрас бимонанд. Ман аллакай худотон занҳое ки постоянно ютуб мебинед, масалан постоянно фурӯшандаҳо мебинед, масалан постоянно нарху наво мебинед, аллакай медонед ки чӣ хел нарху наво духтаро. Масалан чизе ки ман мугӯед ҳамон чизам фурсонам. Ина гирам, ҳа ҳарчи ман фурӯшам, ин чиза фурсонам ё ин фурсонам не духтаро. Ман ҳам хеле одаме ки масалан даже сатр фурӯшам, ҳам рангаш камтар фарқ кунам, ман ба одам бояд нависам. Дили ман тоқат намекунад, бояд нависам. Апа ин ранг набудааст, инаш будааст. Маъқул набошад пулашро перевод кунам, дальше фурсонам. Барои ҳамин духтаро метавонед бо боварӣ харидорӣ кунед. Аллакай мана уже 99% занҳое ки ютубанда я мана мешиносанд, масалан ютуб тамошо мекунанд каналоя. Амихе куртачаҳои фасони гармака ки вилвети ғафс духтаро, ғафсака ки мулоимак инҳо, плотный. Размераш аз 44 то 52, чор хел расцветкаша, нархаш 2000 рубли. Неки бовар кунед як аҷоибак. Скромный, ин қади 65 нигоҳ кунед чӣ хел истодга, чӣ қадр арзону поин. Қади духтара гего 65 духтаро. Размераш то 52, аз 44 то 52. Пешаш замокча скромный як хел тагои куртка пӯшак ва аб ҷирак. Барои ки бисёри занҳои мо ҳозир саҳар ва садик рав, мактаб рав, обед ба рафта гита биё, бегон ба рафта гита биё. Кори занакҳои мо уже қариб 60% занакҳои кораш ҳозир расиянда ҳамин, барои ки сета бача, чорта бача мехонад ё садик мерад, мактаб мерад, кораш ҳамин мардико кор. Барои ҳамин ахи куртачое ки мепошид атки курткатон аб ҷирак, раравишам осон, аб ҷирак тагои курткатон ба гармака шуштум поштиги материалако. Марҳамат. Расцветкаҳое ки рӯи экрананд бинед, наличии ҳаст духтаро. Доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия. Номерои ман рӯи экрананда. +7 ки сохранить кунед, ватсапи ман мебурад духтаро. +7 ки сохранить кунед, ватсап мебурад. Нависед ватсап ба фалон размер, фалон цвет, ман скриншот мекунед, партед фалон размер, ҳамин мепурсид. Размертон бошад, ман сразу ответиям ҳаст ё ки нест. Ё мегӯям ай цветаш мондагӣ, не ай цветаш ҳай. Анами расцветка ки рӯи экран дисид, ҳозираш ба наличии ҳамаш ҳаст духтаро. Марҳамат. Доставка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия равон карда мешавад. Мо шаҳри Новосибирсканда. Куртачаҳои нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯяг. Инҳо қадаш баланд, 75 духтаро. Анами сохту намуду духташ духтаро. Материалаш беҳад плотный нағз духтаро, ҳам ғафсак, ҳам мягкий, мулоимаки, скромный. Ма уже инҳои бозакас кардагӣ пафтор омдост бо иншоалло. Мана ин намудак либоскомоҳай бо духтаро. Бамбук 2000 рубли, аз 42 то 48. Размераш як размер большой мерка. Ин буд имрӯзи видеои мо, боқӣ саломат бошед.